ҳар сол баробари пасшавии ҳарорати ҳаво моро бемории зуком ба ташвиш меорад. чӣ тавр бояд фаҳмем ки ба бемории зуком гирифтор шудем? бар зидди ин беморӣ эм кардан фоидае дорад? роҳи самараноктарини табобати ин беморӣ кадом аст? ҳарчанд мо сари ин мавзӯъ қаблан низ намоиш омода карда будем, вале бо назардошти мавсим ва авҷ гирифтани ин беморӣ хостем сари ин масъала боз баргардем ва кӯшиш мекунем ки ба ин суолҳо ҷавоб ёбем. салом бинандагони гиромӣ, боз шумораи навбатӣ аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумост. доир ба гирифторӣ, омилҳо, ташхис ва табобати зуком суҳбат хоҳем намуд. бо мо бошед. зуком чӣ гуна беморист? гумон мекунам аксарият ба ин савол кӯшиши ҷавоб ёфтан низ мекунанд ва ё ҳадди ақал маълумоте доранд. ба ҳар сурат мехоҳем аз шаҳрвандон пурсон шавем ки доир ба ин беморӣ чиро медонанд. пурсиши сарироҳии моро тамошо кунед. хай гузарондем гриппора ина яташ ба яташ гузашта гузарондем одди гузарондем хуб соз нағзанози сари вақт табобат кардем. Айгари бахники айхники ба гармӣ меша гирип шамол мехӯрам. хеле саломатӣ дар дасти худи ҳар кас худашад. гарм пӯшидан дар кор, ниқоб бошад ниқобро пӯшидан дар кор, ҷои ҷамъияти эҳтиёт кардан дар кор, ҳар кас худашад. Я думаю, что нужно потеплее одеваться, принимать те таблетки против гриппа, да. Наверное, вот это. Каждый человек сам отвечает за свое здоровье. Должен, да? аз ҳама беморӣ гуфти ва ё ки рӯсо меган апасни анами беморӣ грипп аст, чунки ҳама касал аз грипп сар мешавад. дар натиҷаи тағйирёбии иқлим бемориҳои гуногун пайдо шуда истоданд. аз ҷумла бошад ҳамин таи 10 солаи охир якчанд намуди бемории грипп, баъзан ба монанди ҳарорат, баъзан беҳарорат, баъзан ба дарди устухонҳо чанд намуд ба қайд гирифта шуда истодааст. баъзан ино бурда боз пневмония низ ба қайд гирифта мешавад. ин акн шояд аз тағйирёбии иқлим бошад. ин буд назарсанҷии мо атрофи масъалаи матраҳшаванда. акнун биёед бинем ки зуком чӣ беморист? чаро замони сардшавии ҳаво он бисёриҳоро ба ташвиш меорад? ин аст саволи нахустини мо ба мутахассисон. чихел ки ба мо маълум аст, баъзе бемориҳои сироятӣ ҳастанд ки мавсимӣ мебошанд. алахусус ҳозир дар фасли сармо бемории шадиди роҳҳои нафас бисёрам хуруҷ гирифтагӣ. ин беморӣ мавсимӣ мебошад. аломатҳои ин беморӣ баландшавии ҳарорати бадан, рафтани лӯҳоби бинӣ, дарди сар, сустии умумии бадан мебошад. барангезандаи ин беморӣ вирус мебошад. ҳангоме ки шаҳрвандон дар худ ин аломатҳоро вохӯрданд, ҳатман бояд ба маркази саломатии ҷои зисташон муроҷиат кунанд ба табиби оилавӣ. ҳангоме ки ин ҳолат ба онҳо дар шаб рух диҳад, онҳо бояд ҳатман нӯшокии гармро истифода баранд, аз ҳабҳое ки ҳарорати баданро мефурорад истифода баранд ва аз ҳабҳое ки бар зидди бемории вирус мубориза мебарад бояд истифода баранд. бемориҳои шадиди роҳи нафас яке аз гурӯҳҳои зуком мебошад ки бо онҳо бо якдигар бениҳоят монанд мебошад. яъне бо бемориҳои шадиди роҳи нафас бо зуком аз якдигар бо чӣ фарқ мекунанд ки дар бемориҳои шадиди роҳи нафас ва дар бемориҳои зуком яъне вируси грипп, ретровирус мегӯянд, дар он ҷо клиника дида мешавад. чӣ гуна клиника мешавад дида? ҳарорати баланд шудани ҳарорати бадан, табларза, беҳолӣ, беқувватӣ, дар гулӯ, яъне ҳамин клиникаро дида мешавад дар ҳамин бемориҳо. бемориҳои шадиди роҳи нафас бо чӣ гуна, мисол бо кадом гуна гузашта метавонад? яъне бо ҳаво, сулфа, атса гузаронида метавонем якдигарро бо ҳамин роҳҳо. мувофиқи тадқиқотҳои созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ ҳар сол тақрибан 1 миллиард ҳолати зукоми мавсимӣ аз ҷумла 3-5 миллион ҳолати бемории вазнин ба қайд гирифта мешавад. ҳамасола аз 290 000 то 650 000 нафар аз патологияҳои роҳҳои нафас ки аз вирусҳои зуком ба вуҷуд меоянд мефафтанд.
акнун мегузарем ба паҳлӯи дигари масъала. зуком чӣ аломатҳо дорад? мусаллам аст ки ҳар бемориро метавон сараввал аз рӯи нишонаҳои аввалини зуҳурёбиаш муайян кард. яъне мегӯянд ки агар дар бадани инсон дарди сар, сурхшавӣ, дарди гулӯ, хунукхорӣ ва ҳарорати баланд, дарди мушак ва буғумҳо, оби бинӣ, эҳсоси дард дар чашм, сустии шадид ва ғайра ба мушоҳида расад, ин нишонаҳои аввалини зуком аст. нишонаҳои бемориҳои шадиди роҳи нафас чӣ гуна мебошанд? баланд шудани ҳарорати бадан, табларза, беқувватӣ, дард дар гулун, дарди сахти сар дида мешавад. асосан дар бемориҳои шадиди роҳи нафас ҳарорати бадан субфибрилӣ мебошад. аммо ҳозир бисёри занон, кӯдакон ва мардон шикоят бар баландшавии ҳарорати бадан зиёда аз 39-40 шикоят карда омада истоданд. бо зуком бениҳоят монанд мебошад, вале ғайр аз ҳароратбаландӣ дар он ҷо сулфа дида мешавад, беҳолӣ, беқувватӣ, ҳарорати бадан, баланд шудани ҳарорати бадан дида мешавад. муайян шудааст ки ҳангоми адса задан ва сулфа кардан зарраҳои оби даҳон ки дорои вируси зуком мебошад бо суръати 16 км/соат парвоз мекунанд. маълум мешавад ки агар дар бадан чунин аломатҳо мушоҳида шаванд, пас бемор бояд чораҳои фаврии табобатӣ андешад. яъне дар ҳолати мушоҳида намудани аломатҳои бемории зуком фавран ба духтурон муроҷиат намудан зарур аст. ҳамзамон муайян шудааст ки 4 намуди вирусҳои мавсимии зуком вуҷуд доранд: навъҳои А, Б, С ва Д. вирусҳои зукоми А ва Б гардиш мекунанд ва боиси эпидемияи мавсимии беморӣ мешаванд. чӣ гуна бояд муайян намуд ин гурӯҳҳоро? барангезандаи бемории сирояти шадиди роҳи нафас ин вирус мебошад. намудҳои вирус бисёранд. бештар дар мо намуди вируси H1, А, Б ва С вомехӯрад. айни замон дар ҳамин бемории зукоме ки ҳоло дар мо вомехӯрад, штампи H1 бештар дида мешавад. зуком чанд вақт давом мекунад? ин аст саволи навбатии мо. ақидае вуҷуд дорад ки агар зуком бе оқибатҳои душвор давом кунад, давраи табларза 2-4 рӯз давом мекунад ва беморӣ дар давоми 5-10 рӯз ба охир мерасад. баландшавии такрории ҳарорати бадан имконопазир аст, аммо онҳо одатан дар натиҷаи ҷамъшавии флораи бактериявӣ ё дигар сирояти вирусии роҳи нафас ба вуҷуд меоянд. мутахассисон чӣ мегӯянд? беморӣ аз 5 то 10 рӯзро давом медиҳад. бисёри вақт ҳозир вируси нав омардагӣ аҳамият медиҳем то 4 рӯза ҳароратбаландӣ дида мешавад. ҳарорати бадан аз 39 то 40 мешавад. дар 4-ум шабонарӯз аллакай мебинем ки ҳамин ҳарорати бадан ба поён мефорад. то 4 шабонарӯз бемор бениҳоят беҳол, беҳаракат, табларза бо дарди сару ҳароратбаландӣ шикоятҳо мекунанд. табобати бемор агар сари вақт муроҷиат намоянд, бемори худаш байни аз 3 рӯз то 6-7 рӯз нағз мешавад. вобаста ба ҳар организм мебошад ки баъзе организмҳо аст ки ба ҳамун нӯшокии гарм ба гарм пӯшидан табобат меояд. дар баъзе дигаронаш ҳангоми муайян намудан мо тавсия медиҳем анаферон, эргаферон амино истифода мебаранд. баъд назатек дар бинӣ мечаконам бо доруҳои назатек ва ҳангоми балғам пайдо шудан ва оризои пневмония пайдо шудан ба онҳо амоксисилин дода мешавад.
дар ҳарорати тақрибан 0 вируси зуком то 1 моҳ боқӣ мемонад. Аз ин рӯ авҷи беморӣ дар вақти обшавӣ, барфу яхҳо ба амал меояд. Аммо собуни оддӣ вируси зукомро мустақиман мекушад. хушкшавӣ ва ҳарорати аз 70 дараҷа селсия боло низ ба он таъсир мерасонад. маъмулан табобати бемории зуком дар беморхона гузаронида мешавад. вале ҳолатҳое низ мавҷуд аст ки беморон ба усули худтабобат даст мезананд. табобати он аз шакли беморӣ, вазнинӣ ва мушкилиҳои он, инчунин сину соли бемор вобаста аст. вариантҳои табобат гуногунанд. онҳо бо тавсияи духтурон дар ҳар ҳолат алоҳида интихоб карда мешаванд. маълумоти бештар доир ба табобати беморӣ дар идомаи намоиш. табобатҳои бемори зуком аз он борад мебошад ки кӯдакро гарм нигоҳ доштан дар кор. агар кӯдаки беморро гарм нигоҳ доштан дар кор, дар дигар хона, яъне ки аз дигарон дар тамос набошад, ҷидо кардан дар кор, бисёртар нӯшокии гарм додан дар кор, шири гарм, чойҳои пудина, чойҳои адхарквеши алаф мегем, аз ваё додан дар кор, аз доруборо муроҷиат кардан дар кор ба табиби минтақавӣ. онҳо муайян мекунанд дорубориашон. чӣ хел ки ман гуфтам, табобати ин беморӣ аз худи шахс вобаста аст. ҳангоме ки ба ин беморӣ дучор мешавад, ӯ ҳатман бояд якум дараҷа риояи қоидаҳои беҳдоштиро кунад. яъне ки вай бояд дар хона хоб рафта, вай бояд худашро ба реҷаи худдоркунӣ кунад, яъне ки дар хона худро маҳкам карда дар хона хоб равад ва шахсоне ки дар оилааш ҳастанд ва ё бояд дар дигар ҳуҷра шинанду шахси бемор дар дигар хона бояд хоб равад. ва чӣ хел ки гуфтан ҷоиз аст, вай бояд ҳатман нӯшокии гарм истифода барад, ҳаби парацетамолро хӯрад ва ҳабҳое ки бар зидди бемории вирус мебошанд, онҳоро қабул кунанд. албатта ин бе тавсияи табиби оилавӣ намешавад. ҳатман бояд табиби оилавиро хабардор кунанд, яъне ки агар натавонад ба марказ муроҷиат карда, ҳатман бояд даъвати хонагӣ табиби оилавиро ба хона даъват кунад ва аз тавсияҳои табиби оилавӣ истифода барад. чунки ҳангоме ки бепарвоӣ мекунад, вай метавонад ба оризаҳои ин беморӣ гирифтор шавад. бисёри беморон шикоят ба фишорбаландӣ медиҳанд дар ҳамин вақти бемориҳои шадиди роҳи нафас мешаванд. лахташавии хун ҳам низ вайрон шуданашон мумкин ба тромбоз оварда расонида метавонад. дар вақти бемориҳои шадиди роҳи нафас беморон вақте ки барвақттар муроҷиат намекунад ба духтур, бо дигар оризаҳо гирифтор мешаванд. яъне бо чӣ оризаҳо? менингоэнцефалит, бронхопневмония, танзилит, гайморит ва дигар бемориҳо гирифтор шуданашон мумкин аст. ақидаи вуҷуд дорад ки табобат намудани зуком зарур нест. беморӣ хавфнок нест ва худ аз худ мегузарад. ин афсона аст. зуком хеле хатарнок аст. зуком метавонад марговар бошад, махсусан дар кӯдакони хурдсол ва калонсолон. илова ба ин беморӣ метавонад мушкилоти гуногунро ба вуҷуд биёрад. аксар вақт зуком ба системаи дилу рагҳо таъсири бад мерасонад ки боиси бо суръат пешрафтани патологияи музмини мавҷуда ва кам шудани давомнокии умр мегардад. мутахассисон чӣ назар доранд? аслан одамо мегӯянд ки зуком он қадар бемории вазнин нест, аммо дар асл хато мекунанд, чунки оризаҳои зуком зиёд ҳаст. аз он ҷумла ба оризаи гайморит, менингоэнцефалит, нейротоксикоз оварда мерасонад. аз модоме ки табобат наёбад кӯдак, ба ин оризаҳо дучор гаштанаш мумкин. гуфтан шарт аст ки ҳангоме ки шахс ба бемории сирати шадиди роҳи нафас ё бемории зуком дучор мегардад, ҳатман бояд ба маркази саломатии ҷои зист ба табиби оилавӣ муроҷиат кунад. лекин шахсоне ҳастанд ки
پس از بیمار شدن به طبیب اولیایی مراجعت نکرده در خانه خواب میروند، این به ضرر همان شخص می باشد، چون که این شخص می تواند به آرزه های این بیماری گرفتار شود، یعنی وی می تواند که به التهاب شدید راههای نفس یعنی پنیومونیا دچار شود و می تواند که به کسلی وزنین دچار شود و در این حالت او حتما باید به بیمارخانه بستری گردانده شود. کدام تدبیرها برای پیشگیری زکام ثمرانک‌ترند؟ به اندیشه متخصصان از تماس نزدیک با آدمانی که نشانه‌های بیماری به مانند عطسه یا سلفه دارند خودداری نمایید. دستهای خود را منتظم با صابون با دقت بشویید، خصوصا پس از برآمدن به کوچه یا استفاده نقلیات جمعیتی. اتاقی را که در آن جای گیرید منتظم شمال دهید، هوای حجره‌ای که در آن هستید منتظم تازه کنید. این مصلحت‌های اولین درجه می باشند. باز کدام تدبیرهای پیشگیری معلومند؟ بسیارتر با بیماری‌های شدید راه نفس کیها گرفتار می شود؟ در مکتب بچگان، در مکتب‌ها، در باغچه‌ها، در پلیکلینیک‌های منطقه که ما جایگیر شدیم به نهایت بیماری‌های شدید راه نفس گرفتار شدند. هست نفرانی که به همین بیماری‌های شدید راه نفس گرفتار نمی‌شوند. چرا نه؟ بلکه وقتی که آنها ایمونیته خود را نقص نگاه می‌دارند، با چی؟ با ویتامین‌ها، آب و تاب دادن بدن، تازه نمودن هوای جای زیست، به گیگین شخصی رعایت کردن، نقاب پوشیدن. برای آنکه من همین بیماری سیراتی شدید روی نفس یا اینکه بیماری زکام به آرزو آورده نرساند، شخص باید به سلامتی خودش زیادتر اهمیت دهد و البته قاعده بهداشتی یعنی که گیگین شخصی، یعنی که شستن دست در مدت 15 دقیقه، گرفتن یا انداختن نقاب حتما و کوشش کنند که عین زمان یعنی که در وقت اوجگیری همین بیماری از جمعیت دور ایستند، یعنی که به جایهایی که مثلا توی و معرکو میروند باید حتما نقاب پوشیده گردند و کوشش کنند که از جماعت دورتر گردند، چون که این بیماری قطروی و هوایی گذشته می شود. اگر که مثلا یک بیمار در یک جا ایستاده باشد و میتونه 10-15 نفر رو سرایت دهد. برای همین کوشش کنند که هنگام بیمار بودنشون از خانه نبرایند و رجه خوددارکنی رو رعایت کنند. راه‌های پیشگیری این بیماری خودداری نمودن، از هر جا رفتن، از جایهای سیر آدم رفتن، گرم پوشیدن، هوای خانه را تازه نگاه داشتن، هنگام سلفه‌زنی پیش دهان رو با لطه یا که با دستمال پوشانده بعد عکس زدن. نوشاکی‌های خنک استفاده بردن ممکن نیست. بینندگان گرامی، امیدواریم از برنامه نوبتی ما دایر به بیماری زکام اندکی هم باشد معلومات گرفتید. با امید آنکه شما نیز پیوسته به گنج بی‌بها یعنی سلامتی خود اهمیت می‌دهید، نمایش امروزه را جمع بست می‌کنیم. شماره نوبتی نمایش گنج بی‌بها به انجام می‌رسد. همیشه سالم و بردم باشید. تا بازدید.